Саид Хоҷаев. Нависта варақа. Тоҷикистон. Аз марҳилаи аввал паҳлавонон бояд ҷасорату майдондории худашон нишон диҳанд. Шакармамад майдон аст. Талаб ҳам барои дигар чеҳраҳо зиёдам. Стас Ретинский хоҳишмандем як фурсати дигар ҳарду мукофоти ҳаминора. Зоҳидҷон паҳлавони ҷумъа. Ай, Ҳайдар азадам буд мо, Я Ҳайдара чикориш кана накардам, ки ба ҳайрон шуд рафт. Бигзар, бигзар. Я Ҳайдар гаре нехшуда. Мо ҷадди сам. Аму рафтем, аш сӯзем. Вақти як каме биё бас. 1000 сомонӣ бо болои тӯҳфаи Балаҷону Ҳақназар аз номи Асадулло Сироҷев зам карда шуд. Темур Паҳлавон Раҳимовро ҳоло ба майдон даъват месозем. Ҳасан Темур Раҳимов. Темур Раҳимов, хоҳишмандем агар дар майдон бошед, шуморо кумитаи тадорукот меҳмононро ба қадри майдони имрӯза интизоранд. Темур Раҳимов. Ин сафе? Я ҳамисна айбаҷон ай задам. Ча Ҳайдар ход накеса ку? Э, додар инао ки омада ку? Айвоса ку? Исо. Э, мавази. Чира гуфти сайса? Ягон чиро истопа. Буги ора уна бача балаҷон аюна. Бори калон калон аст. О калон калон аст ку? А ча 34 минути ягон чи назад. Ай, ё ҳамсари мегирам. Хоб, ташаккур. Як дақиқа. Ҳама талаб доранд ки майдонро Зоҳидҷон аз Ӯзбекистон ва Шакармамад Мирмамадов аз Тоҷикистон зинат бахшанд. Як асби чорсоли бузӣ, як чори гӯсфанд, як қолини 4 ба 6, як телефони мобилӣ модели охтин. Ташаккур. Ба ҳарду бахти саодатият. Зоҳидҷон, хадамат нури дида, тоҷи саромин. Аллоҳ акбар. Ташаккури зиёд. Амрохон Раҳимов, тантанаи майдондориро бо ҳунармандони ансамбли Сипар рангин кунед. Ла моя плечка да. Мегузарад аз ҳамин дастаи намо буду кайф. Боз як дақиқа. Абубакр. Панҷум муддаӣ як паҳлавони хеле умедбахши меҳан, ки дар муқобили варзишгари хеле шинохтаи Ӯзбекистон Мосин ҳам ҳунари баландро дар шаҳри Ҳисор нишон дод ва мо аз чунин чеҳраҳо ифтихор мекунем. Агар меҳмонон аз Ӯзбекистон, паҳлавонони Тоҷикистон ҳам бошанд, марҳабо, худумашон нури дида. ما گرفتم ده اونو برو اون نه اون رو سبیل آه چه نیم ساعت میزنه نمیزنه یادم چه نمیزنه این آن حیدر ما گرفتم اینا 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 دیگه ناشی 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 حلال بودم حلال نبود بروسه به چرا خود ندیسم ما تره یادم چی نه حلال نبود اینجا بحث شما زنگ زشنم شریف Брака, бра! Аваз, ана приём, ана приём. Приём Ҳайдар. Паҳлавонони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҷуз Зоҳидҷон боз 5 нафари дигар дар майдони имрӯзаи гӯштини Ховалинг калонтара раҳшоҳӣ кунем. Бародари азиз, кормандои муҳтарами ҳифзи ҳуқуқ дар кори имрӯзаи мо дар ҳамин минтақа мусоидат кунед. Садо шунавон нест. Тартибу низоми майдондорӣ аз кори Амрохон Раҳимов манша мегирад. Хоҳишмандам калонкаҳоро озодтар кунед. Дар теъдоди зиёд будани калонкаҳо Аслиддин Шоев бародари қанд саҳм доранд. Ташаккур. Ҳоло боз ҳам майдондории паҳлавонони Тоҷикистон хоҳишмандем як бор ба пеши кумитаи тадорукот биёед. Темур хоб аз Саъдину рафиқи гӯштингир аз 500 сомонӣ зам шудааст. Ташаккур ба ҳунарнамоии варзишгарон. Нигоҳ кун, он русама бура. Хурсанд Абубакр. Бале, Дадахон Қурбоналиев, паҳлавони шаҳри Турсунзода, меҳмонони арҷмандро хоҳиш мекунам наздиктар бошед барои дуруст шудани ҷуфти ҳар як сабқат байни намояндагони Тоҷикистону Ӯзбекистон. Хоҳишмандам паҳлавонои Фархор ба Ҳамадониву Ховалинг ба Балҷувон гӯштӣ нагиред, минтақара ба назар гиред. Ташаккур. Меҳмонон аз Ӯзбекистон зиёдтаранд. Ба ғайр аз Зоҳид 5 нафари дигар ҳоло дар майдони имрӯзаи Ховалинг ташриф доранд. Балаҷон мезана, мезана, охир дранг мешавад. Ҷон қасам айб мекунад. Ташаккур. Қатъиями Абубакр гиред, гиред, нагиред, интихоби шумо лозим нест, бародари азиз. Интихоб аз ҷониби мутасаддиён ҳар ино. Саид Хоҷаев. Нависа барака. Саид Хоҷаев. Нависа барака. Саид Хоҷаев. Нависа барака. Зиёбеков аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Акай Раҳмон. Аз Бадахшон, аз Балҷувон. Як гов, як гӯсфанд, як қолин, як.